Ассалому алейкум дӯстони гиромӣ. Якхонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 9-уми микрорайон, дар доми рақами 17. Мана ҳамон бино аст. Ошёнаи чаҳорум. Дар ин тараф беморхонаи марказӣ, гардиши байни домо мешавад. Роҳи родоми Раъно Ғафурова. Дохили хона имрӯза мешавем. Дар назди бинои ана ҳамин рӯза қарор дорем. Хонаи мо дар ошёнаи чаҳорум аст. Мана назди бино. Дар инҷа боз як мини стадион бигем, як варзишгоҳи хурдакак сохта истодаанд. داخل خانه میشه. در اشونه چهارم قرار داریم. خانه امروزه ما همین است. برادرای گرامی می‌داریم. من خانه امروزه درآمدگاه کلیدار میشود. خانه یک خانگی است. مساحت در روی نوار. خانه میشود. در این طرف میریم آشخانه و بالکن، حموم و حاجتخانه از این طرف. من می‌داریم. خانه یکم ما. برادر بام خانه عموما نمیچکد. اومده از نزدیک ببینید خودتون. кондитсионер дорад, абои гирифтагӣ, дари хуб часпонидагӣ, тирезаҳо пластикӣ, падаконик гирифтагианд, мана қандил дорад, парда ҳаст, боз ба балкон як тирезаи дигар дорад ки тирезааш пластикӣ аст. Пурра хона пол гирифтагӣ аст, қолин. Мана дар инҷа аст ҳамон. Хеле ҳам таъмири хуб дорад. Термикс часпонидагӣ, ҳоҷатхона, пурра кафел гирифтагианд. Боз калидор мешавад. Рост меравем. Дар инҷа ҳаст холодильник, ҷайвони худсоз, қандил. Дар инҷа буд ошхона гирифта балкон бурдагианд. Айни ҳол макони холӣ аст. Мешавад амира як нимхонага кунем. Мешавад. Дар инҷа ҳаст ошхона, газплита, стирални машина. Ва инҷа да бошад ҳаст як ҷои нишастӣ хеле ҳам хуб. Мана аз инҷа фазои хуб. нархи хонаи ана ҳамин рӯзаи мо 258 000 сомонӣ. рақамҳои соимол ҳаст. занг занед, муомила кунед ва харидорӣ кунед. саломат сарбаланд бошед то наврҳои дигари мо. бо ҳамин як бимонед.